салом духтаро, хуш омадед ба канали Амина Пазанда. имрӯз мо бо шумо ҳамроҳ сих кабоб дар тафтон омода месозем. маҳсулотҳои ба мо лозима: равғани гов 150 грамм, 1 килограмм гӯшти гов. гӯштам ду хел тофсос духтаро, сафедчадоб як қисмаш, сабабаш ман қатъи равғани гов месрубка гузарондагӣ ба ҳамин хотир. 1 дона пиёз месрубка гузарондагӣ, хоҳед атёрка гузаронед. 2 қошуқча намак, чорни перец, 1 қошуқча шашличный приправа, ним қошуқча паприка, куркума, ним қошуқча тухми кашничи кофтагӣ, кориандр. нони хона ман месрубка гузарондам духтаро, 5 қошуқи калон пуркара ҳамроҳ мекунем. ки чӣ хел приправа хоҳад ҳамроҳ карданаш мумкин духтаро, шарт не. хонан чӣ хел приправатон бошад ҳамроҳ кунед. мана ҳамаи маҳсулотамонро омехта мекунем духтаро. айб намекардаги ман бе перчатка перчаткати кор кардам камтар ноқулай ба ҳамин хотир. мана фаршамо тайёр шуд, даст ба намечаспидагӣ. акнун 30 дақиқа ба яхдон мегузорем, то ки намакаш ба фаршамо омехта шавад. мана 30 дақиқа гузашт. акнун фаршамонро ба сихҳо мекашем. камтар об гирифта дастамон намча кара гӯштамонро, фаршамонро яъне ҳамин тавр ба сих мекашем. ман сихи чӯбин истифода бурдам. агар металлический бошад, агар духтаро метавонед размераш майдатар бошад, духовкатон ба чин истифода баред мешавад. мана иқа профессионал дараҷа нею, ҳамин тавр тайёр кардам духтаро. таги листамова фольга ва болои фольгава пергаментни бумага. сабаби пергаментни бумага боли фольгава гузаштагим равғану соки шашликамо чаккадагар бои ғализ намебурорад. барои ҳамин 200 градус ба духтаро қисми баланди духовкатонба гузошта мепазим. 10 дақиқа 11 дақиқа ва як бор соат ба аҳамият дода нигоҳ карда духтаро пазитон кушода тагаша болова мегардонем. 3 бор 10 дақиқаги духтаро 35 дақиқа ва тайёр мешавад. аз 35 дақиқа нагузарад духтаро, шашликатон сокаш чакида котлет бо ин маззи шашлика наметиҳад духтаро. мана чӣ тавре ки мебинед аллакай сих кабобмо тайёр, сочни, манам хел хушро ба мазза омода шуд. албатта тайёр карда бинед, ба шумо низ писанд меояд. то видеороликҳои оянда хайр дар паноҳи худо бошед.